Бисёртар ҳамон масъаларо мегуфтам, ки мисол, дар маҳаллаи мо, ки дар Нагорный зиндагӣ мекунем, дар ҳамон ҷо ҳамон таъмири роҳ бисёртар безебтар аст. Ва бо мисол мегуфтам, ки як бор ба он ҷо ташриф меовардам ва худашон медиданд, ки дар маҳаллаи мо ақаллан як мисол стадион ё ягон чизе, ҷоҳои варзишгарӣ мекарданд, ки ҳамон одамоне, ки бекор ҳастанд, ба ягон корҳои ғайриқонунӣ даст намезаданду бисёртар ба варзишу ё ки ба ягон чиз дигар машғул мешуданд, хеле ҳам хубтар мешуд. Ман донишҷӯ ҳастам, мехоҳам, ки ҳамин донишҷӯёнро баъди хатми донишгоҳ ба корҳо дохил кунам. Здравствуйте, уважаемый министр. Хотелось бы спросить, почему к нам так мало приезжают театры со спектаклями из России? Очень хотелось бы услышать ответ на мой вопрос. Аввалан, ами вай ҷаноби олимон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонович, баъд вазиро, коркунои органа, ино мо миннатдорем, ки хел ватан озод, обод, ана ҷанг ҷанҷол нест. Баъдан ҳамира талаб дорем, ки ҳами одамое, ки камбағаланд, ҳамиро дастгирӣ кунанд.